Техникора мега, акай зор биги ҳай. Ана, бародарҷон, нигоҳ кун, ҳозир ман дар бораи МТЗ 82 гап мезанам шуморо. Ина Беларус нестега, дидем, Беларус гап мезанам дар бораи чӣ. Ина нигоҳ кун, да ина медрой, муфтара меҷиқи, муфта скорость, инаи скорость, и скорость, инаи понижение, повышение. Ҳозир дар повышение истодагия, дидӣ? Инами сини мобайн подиси омагия, повышение инета мекунӣ. Ана нигоҳ ки, инҷа истод, понижение, скорость самбақа, инаи повышение, фаҳмидӣ? Ана нигоҳ кун, барои заводить кардан, барои заводить кардан саҳар меои, хай, уҷа да шупу проверка мекунӣ, нишонтон метон. Ана нигоҳ кун, саҳар омадӣ, инами муфтара биҷа, зераш ка, инаира ана это зер ка, нейтральный положение, баъд заводить мешавад, бародарҷон. Ина ҳозир нигоҳ кун, ман шумо да мекунам. Ина нигоҳ кун, ина нигоҳ кун, заводить намешавад. Ана нигоҳ кун, ана ташаккур кун, ина диди, заводить чи? Ина мегӯя, нейтральный положение мемон, муфтара ҳуй метиҳӣ, диди, ягон ҷои қиниш нест. Ана мекушемш, хомӯш мекунем ҳозир. Анамун мега, зажигание букаш, об, дидӣ, фаҳмиде? Ну, значит, чӣ будай? Сцепление чи? Понижение, повышение. Оз да повышение, повышение гуфта тезтар мерава, понижение гуфт оста мерава. Ина замин ҷиф мекунӣ, ам пеш мезаниш. И скорости чи? Нигоҳ кун, бародарҷон, ихе мекунӣ, мезани сини поён, инахе нигоҳ кун, бародарҷон, инахе мезанӣ, и скорости, короче, як д мекашӣ, мегирӣ, инаси мезанӣ, бари под меёрӣ, бисёр баъд нахе меёрӣ, лағатш мекунӣ, и скорости шаш, ҳафт, ҳашт ҳам хеле. Нигоҳ кун, ҳафт, ҳашт бо меёрӣ, нигоҳ кун, и мобайнда мезанӣ, и наҳа скорости нӯҳ. Ҳамун трассада ҳозир мо қати скорости нӯҳ қати омадем, фаҳмидед? Инаи прибороа, мигалка, пигалка, свет, инаи печка, инаи дворник, тамом, ягон ҷои қириш нест, проще простого. Ана ёра, фаҳмиде? Инаи ручника, ручника и отвала. Ина нигоҳ кун, бародар, отвала, амира та мекунӣ, мехеза, поёнш мекунӣ, паст мешавад. Инаи қати товуш мети, исуса и кор намекунад, нейтральный намондага. И вал отбор мощный, ира мезанӣ сини ақиб, ӯ муфтара меҷиқи, мезанӣ, ӯ вал отбор мощности кор мекунад, мерува, щётка то мехӯрад, фаҳмидӣ? Инаи ручной газа, инаҳа баланду пастш мекунӣ, и ай навесной, ай унаму щёткара мевардора, мехамбона. Ина намета сини ақибш мекунӣ, мевардора, сини пеш лиғатш мекунӣ, мехамбона, щётка мехамба. Ина ягон ҷои қиниш нест. Ина нигоҳ кун, бародарҷоно, салому алайкум. Ҳозир ман ҳай кунам, нигоҳ кун, бародарҷон, трогусака, ина инҷа равам, мана уборка кардем. Марама, тамошо кун. Бародаро, хай, касе желание дора барои гирифтани права водительский трактор, короче. Через акай Бабуари. Зоир буем, мақсад ёрдам кард, дастгирӣ акай Зоир, соҳиби права шидем. Ҳаракат кунем, через акай Зоир буем. Беҳтарина, ягон ҷои фанду фиреб неста. Касе желание дора, фақат газ да номрои ака. Нигоҳ кун, база омадем, база. Ина техникора мега, акай зор биги ҳай. Марама, рӯз шанбе, бозор, выходной. Ана нигоҳ кун, кор тамом, хомӯш кардан. Нигоҳ кун, чӣ хел хомӯш мекунӣ, мекушина, зажигание то мети, приборо мембра, трактор намембра. Баъд инҷа мекашиш, ина МТЗ му ягон ҷои фанду фиребиш нест, бефараш. Ин тамхе, бародарш, тамом. Барои ира ҳами чӣ кардан. Меоям, қиин нест, межиқиш, тамом, заводить мешавад. Хай, диден, унҷа дворник унҷа руфтеса, гуфт: «Мара видео накун», гуфт. Хай, видеош накунем, унам видеоро мемон мобайна. Ранги ҳами шогирдои мо бирен, экзамен супорен, права бигирен, соҳиби права бишен. Ҳар одамо инами корхона мара гуфт, ки биё, инаи тракторист касал шуда, дар ҷош на МТЗ бубуру, двойной оплата мешавад. Ҳама экскаваторда путёвка мекунем, ҳама МТЗ да. Ман гуфтам: «Хай, қабул, давай». Аям бекор шишта нагуфтам, хай, я тапит мекунем, я видео мекунем, партия. Инаи масса диди, инаи массаш нетаре, ана киштемаш, диди, дига кор намекунад. Масса киштем, диди, бародарҷон, ина оба, ина нигаҳ кунед, бародарҷон, ина МТЗ, МТЗ, ина меози щётка, ина навесной оборудование. Унамра чӣ мекунӣ? Мехеза, пас мекунӣ, вал отбор шуда, гирён кардӣ, инаи кардан тов мехӯра, ина кардан тов мехӯраш, ана инаи щётка мерова. Диди, бародарҷон, ягон ҷои қиниш не. Хай, МТЗ аяма ҷур масла мечика. Ира шупур, шупур, шуп, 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 упарада упарада. Ина ина шупа би, инамҷа шупа мотора. Уна крышкара деси, ина крышкае, ки масла мерезиш ку, ана баре амуда, унаҳа шупа, унаҳа мекаши, масла проверка мекунӣ. Ина генератор, радиатор, ина хеле, бародар, ина медон чия? И, короче, фильтр масляный, инаи фильтр топливный, инаи воздухана. Ина, бародар, кас МТЗ ҳайкадани ина хеле бифурсанд, намтаре бугум. Трактор зур айне, ки Тоҷикистон ҳурмат мекунад, замин ҷуфт мекунад, чизил мезанад, ҷубор мегирад. Передок аби девона.